ширкати софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. хабарҳои имрӯзаи мо шумода хеле маъқул мешаванд. имрӯза хабарҳои мо боз ҳам дар бораи Абдурозиқ ва Хазбулла мешавад. чихеле ки дар барномаи пештара гуфта будем, Абдурозиқа бояд хати Хазбулла ба майдони мубориза буроранд. Тамаев ин кора ба калла гирифта буд. Баъдаи чанд вақт Тамаев дар каналаш видеои ваъда додаша буровард ки дар видео хати Хазбулла маслиҳати муборизаро мекунанд. Дар ҳафти навор Тамаев ай Хазбулла мепурса ки дар бораи Абдурозиқ чӣ гуфтанӣ. Хазбулла ҳамун гапҳои пештараша такрор карда мега: "Ман тайёрам хатиш ба майдон буром. Фарқ надора, касе набоша, лекин фақат то 18 кило боша." Еще нормально бабки дадите, я спокойно могу подраться. Хазбулла ай Тамаев 1 миллион рубл ҳамчун гонорар талаб мекуна. Тамаев боша мега ман пай ёфтани спонсоро мешам. А за миллион может договориться, если я найду спонсоров, которые готовы будут заплатить на 1 миллион рублей? Да. Хазбек мега и барои ман ҳолиам маблағи камай, барои ки як чизи ҷолибтарин мешава. Хазбек дар бораи Абдурозиқ мега: "Бигзор хуб тайёр бина ва ура маблағи хуб тайёр куна." А что ты можешь сказать Абдурозику? Абдурозик скажу, нормально вещи подгонит и нормальные бабки пусть приготовит. Тамаев ба Хазбек мега: "Абдурозиқ айти майдай, агар ты хати вай бурои айруи мардӣ мешава." Хазбек мега: "Ман ба майдон даъват кардам, вай худаш қабул кард. Иҷа айби ман нест ва аслан мубориза айруи вазн дида мешава, на ин ки айруи синну сол." Младше тебя не будет ли странно, если ты будешь бить маленького? Но он же сам кидает вызов. Но он принимает. Можешь Я отцовский... кинул вызов, а он принимает. Это не мое дело. По возрасту не считается бой. По килограмм веса считается бой. Тамаев аллакай дар ҷустуҷӯи шахсое ҳастад ки барои ташкил кардани ин мубориза спонсор шаванд ва дар ҳақиқатан ташкил мекуна. Фақат Тамаев ай тамошобино талаб мекуна ки видеои ӯ 200 000 лайк гирад, то ки тезтар мубориза байни Абдурозиқ Хазбулла ташкил шава. Баронам ай чиз қафо намонда дар инстаграмаш сторис кардан нотарсира нишон дод. Барон дар сторисаш мега: "Ҳама каса ромада лайк монен, то ки тезтар ин мубориза ташкил шава." Дар ин сторис ва дар суханои барон дида мешава ки барон ва Абдурозиқ ҳам аллакай то қачон кам мондай ва мехоҳанд чанд қад тезтар ҳамин чиз ташкил шава. Видеои нав омад дар канали Тамаев ва Тамаев Хазбулларо мепурса ки қати Абдурозиқ мезани, розӣ меша ва агар видеои Тамаев 200 000 лайк бигира, боя организоват мекунам. Боло бикашен, айнои ма лайк монен ва айнои ма комментария нависен. Рафтем Тоҷикистон ва пеш. моҳи феврали соли 2021 дар Eagle Fighting Championship муборизи тоҷик Фаридун Одилов Астин Баёнов бо муборизи рус Сергей Калинин ба майдон мебуроянд. Умеди Музофирбек муборизи тоҷик дар организатсияи FFC Selection бо муборизи Узбекистон дар майдон вохӯрданд ки дар мубориза Умеди Музофирбек ҳарифи хича ба нокаут равон мекуна. Отличный нокаут! Отличный нокаут от Умеда! Господин Дози Худо. И будан якчанд хабарҳои имрӯзаи мо. Ба канали мо обуна шавен, зангула ва лайкам фаромӯш накунен. Хайр, то барномаи оянда. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.